бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаббуси Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ, ки он ҳар сол 7 апрел таҷлил мегардад, дар ҳамаи муассисаҳои тандурустии вилояти Суғд ташхис, муоина ва дигар хизматрасонии тиббӣ ройгон ба роҳ монда шуд. Дар маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳо дар доираи рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ сокинон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд муроҷиат намуданд ва ба онҳо мутахассисони баландпоя аз ҷумла табибони дилшинос маслиҳату машваратҳои муфид доданд. қобили қайд аст, ки дар баробари маслиҳату машварат ва муоина як қатор амалиётҳои ташхисӣ ройгон гузаронда шуда, ин тадбири муҳим ғамхории навбатии давлату ҳукумат нисбати шаҳрвандон арзёбӣ карда мешавад. тамоми намудҳои хизматрасонии ташхис ва муоина ҳамаш ройгон гузаронда шудааст, ки ин хеле кӯмаки калон мебошад ва бисёриҳо мана омада ҳастанд, кӯдакашон худашон омада ташхиси ҳам дилшинос, ҳам асабшинос, дигар табибона ҳамаша гузашта истоданд. ба андешаи мутахассисон сабабҳои гирифторшавӣ ба бемориҳои дилу рагҳо гуногун буда, дар сурати саривақт муроҷиат намудан табобати он осон ва дар муҳлати кӯтоҳ анҷом меёбад. бо ҳамин мақсад гузаштан аз муоинаи табибон дар як сол 2 маротиба ба манфиати кор дониста мешавад. мутахассисон ва кормандони беморхонаи клиникавии вилояти Суғд дар ин чорабинии иттилоотӣ, ки ҳадафаш пеш аз ҳама солим нигоҳ доштани аҳолӣ, пешгирии бемориҳо ва саривақт ташхису табобат мебошад, фаъолона иштирок намуданд. имсол рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ таҳти шиори оғози солимии ҳаёт гарави ояндаи накуфарҷом доир гардид ва сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз хизматрасонии тиббӣ, машварату муоина, ташхису дигар тадбирҳои вобаста ба ҳифзи саломатӣ бархурдор гардиданд. дар ин рӯз аз тарафи табибон зиёда аз 200 нафар ва ҳамширагони хизматрасонӣ гузарондан ба таври ройгон муоина, анализҳо, таҳлилҳое ки рентгенография гузаранд, МРТ, таҳлилҳое ки ду мошини мо корвони саломатӣ дорем, ки ба ҳар ноҳия рафта хизматрасонӣ ройгон гузаронанд. дар Тоҷикистон ба рушди соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳ равона гардида, бо бунёди инфраструктураи соҳа, мутобиқ намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба замони муосир, таъмини муассисаҳои тандурустӣ бо таҷҳизоту лавозимоти тиббии замонавӣ имкон фароҳам гардид, ки солимии ҷомеа ҳифз карда шавад. имрӯз сокинон бо қаноатмандӣ аз хизматрасонии ройгон бархурдор гардида, ба ҳукумати мамлакат миннатдорӣ баён намуданд. мо имрӯз фаҳмидем, ки ташхисҳо ройгон будааст. омадем, ки аз вазъи саломатии худамо бохабар шавем. саломатӣ ин беҳтарин неъмат аст. ҳар як кас бояд саломатии худа эҳтиёт кунад. рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ имкони мусоид барои ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ба саломатӣ ва бо ин роҳ баланд бароштани солимии аҳолӣ маънидод мегардад. ба иттилои масъулини раёсати тандурустии вилояти Суғд ва маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим, ки дар баргузории корвонҳои саломатӣ, ташхису муоинаи ройгон ва дигар чорабиниҳои иттилоотӣ саҳми назаррас гузоштанд, дар ҳамаи муассисаҳои тандурустии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ аз ҷониби мутахассисони баландихтисоси соҳаҳои гуногуни тиб, машварат, муоина ва дигар чорабиниҳои ташхисӣ ба таври ройгон анҷом дода шуданд. мо аз ин шодамст, ки ҳамасола ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста кӯшиш мекунем баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии кишвар тамоми имкониятҳоро васеъ истифода баранд. мо низ пайваста ба ҷавобан ба ин ғамхория кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки аз дирӯза дида имрӯз ва аз дирӯза пагоҳ сатҳу сифати хизматрасонии тиббиро ба аҳолии кишварамон бештару бештар гардонем. солимии ҷомеа аз оилаи солим ва ҳар фарди рӯҳану ҷисман солим ташаккул меёбад. бо ҳамин мақсад ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор барномаву стратегияҳоро қабул намуда, дар доираи ислоҳот ва дигар ташаббусҳои созанда ба рушди соҳаи тандурустӣ афзалияти бештар медиҳад. мо имрӯз дар беморхонаи бачагона ҳузур дорем. дар ин ҷо тамоми хизматрасониҳо аз тарафи духтурон, ҳамшираҳон ҳамаш бепул. мо раҳмат мегӯем ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ин чорабиниҳои муҳим, ки ба хотири солим нигоҳ доштани сокинони мамлакат пешбинӣ шудааст, идомаи мантиқии ташаббусҳои давлату ҳукумати Тоҷикистон буда, ба ҳар сокинони мамлакат имкон дод, то нисбати солимии худу пайвандони худ бетараф набошанд.